дар арафаи фарорасии фасли сармо нархи ангишт, як сӯзишвории аслии сокинон бахусус дар деҳот, боло рафтааст. тоҷирон мегӯянд, аммо ин болоравӣ боиси коҳиши муштарионашон нашудааст. мо ангишта фунягно айни 650 буд, усол анасол 750 мехарем, инҷа меем 1200 мефурӯшем, 1350 1200 мефурӯшем. Як тонаша. яке аз сабабҳои болоравии ангиштро ҷамшед Қурбонов ва болоравии нархи маводи сӯхт аз ҷумла солярка рабт дод. ҳамчунин ба гуфтаи ӯ хароҷот дар интиқоли ангишт низ боло рафтааст ва нархи он бетаъсир намондааст. харидорон мегӯянд, ҳарчанд нархи ангишт боло рафтааст, аммо илоҷе ҷуз харидани онро надоранд. барои намешаве қарз мекунӣ чӣ кор мекунӣ магарам бигирӣ барои ки хона да гудаки майда вай озиам 2 тонн 3 тонн хеле мегирем хай вобаста ба замистон бисёр калта боша кам меравад. вазорати саноат ва технологияҳои навини Тоҷикистон барои шарҳи мавзӯъ номаи расмӣ талаб намуд. тибқи иттилои расмӣ дар 9 моҳи соли ҷорӣ танҳо дар вилояти Суғд каме бештар аз 1 миллиону 100 ҳазор тонна ангишт истеҳсол шудааст. дар соли гузашта истихроҷи ангишт аз сӯи 14 корхона дар 11 кон наздики 2 миллиону 400 ҳазор тоннаро ташкил додааст. ҳамчунин ба Тоҷикистон аз Қирғизистон тариқи Узбекистон миқдори каме ангишт ворид мешавад, ки асосан дар таҳияи ҳар гуна кабобҳо истифода шуда, нархаш нисбат ба ангишти дохилӣ қариб 3 баробар гарон аст.